Бародари азиз, общий ду хона ай, ду хонаро якҷоя видео мекунам. Об бо напори баландай, ҳами касе мегира, просто ҷои зура, дӯстон. Иҷа, дӯстон, общий 5 сотих замин дора. Дар 5 сотих замин ин ҳами хоначара, дӯстон, кадиян, ҳамиқа кадан, дальше маблағ нарасид, меган. Дӯстони азиз, як хона дар иҷа, як хонае, ки дута отдельный отдельный хонара савдо мекунанд, нархош отдельный отдельный. Общий ҳамаш гирдаш маҳкам. Дӯстои азиз, дар Инстаграм, Тикток, ҳамин Фейсбук видео дароз намешава. Ман хушу карда то ҳадди имкон мефаҳмонам, баъд видеора камтарак медавонем. Видеои пира дар Ютуб канали Савдо ТВ меброяд. Агар интереси боша, агар дороен, дар иҷа бо 10-12 дақиқа видео пирра карда мефаҳмонем. Чӣ хеле ки мебинен, евромонтаж кардан ина, дӯстон. Сабаби савдо кардан: хай, ду хона ятша бояд савдо кунем, мега, ай банк қарз дорем, пула бояд битемашо. Ина ҳолат. Иҷаш як участка мешава, иҷа, дӯстон, як участка мешава. Ина, хулоса, ин ҳами ҳолат. Дӯстои меҳрубон, таги хона стяжкай, се дар хона дора. Хай, кухни, баня, ҳамаш ҳастай. Варианти соз барои харид кардан. Чӣ хел десен, крыша ночаспондай, дальше кор дора. Касе мегира, хитом мекунем, дӯстон. Аймо навор карданай. Аҳ, кондиционери 16 мондагӣ, ях мекунӣ, бовар кунӣ. Хай, ин ҳамин ҳолат, дӯстон. Ин ай хонаро мегирем, 5 сотихаш қатӣ ёки хонаҳои пештараша, иҷа 7 сотихай. Хулоса, кадомаш маъқултонай, метавонед бихаред. Иҷа барак, ошхона, анҷомхона кагӣ. Дар иҷа оби 24 соата, бачаҳо. Хонаҳои пештара, дӯстои азиз, яъне ки пештар сохтаай, 7 сотих замин дора, шароитҳои хуба, яъне ки пештар сохтагӣ, 250 000 мега, дӯстон, 150 000 сомонӣ. Дӯстои азиз, анаи хона боша, агар 5 сотих замин дора, хонаҳои нав сохташуда бо хишти пухта, крышаш ҳамун ҳолат кардагӣ, 400 000 сомон нархи ҳамин хона, дӯстон. 5 сотих замин қати 400 000 сомонӣ. Шояд ки савол шава: «Бародар Савдо ТВ, и хона дар киҷо ҳай?» Дар ҷамоати Худою Раҷабов, деҳаи Кӯча Боғда қарор дорем, дӯстон. Ина граница, ҳами лави хона ҳам хел тақсим мешава, участка як хона мешава, ӯ тарафаш ду хона. 400 000 сомон, 250 000 сомон. Ина раҳ, дӯстон, ина раҳ. Ай ҳамиҷа ба вокзали Кулоба тақрибан як 5 километр роҳ масофа дорад, дӯстон. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская область кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардани, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати акай Нозим, чорта Ватсап рӯи экрани шумо, ҳозир муроҷиат кунед. Аз номи канали Савдо ТВ, агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян, бортона қабул мекунанд, прямо Тоҷикистон байни 10-15 рӯз як бор, иншоалло ки, дӯстон, ба Тоҷикистон фура дулан меравад. Дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳритуз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе, Кӯлоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. Дӯстон, марҳамат, ба дили пир ҳамин Савдо ТВда бовар карден, акаи Нозимда ба дили пир бовар кунед. Бача азиз, боротонро роҳӣ кунед ай Тоҷикистон, иншоалло ки қабул мекунад, дӯсти азиз. Ва, дӯстони азиз, кадометон ами наворои Савдо ТВра дар Ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ Телеграм канал кушодаги, бача азиз, ссылкаш дар ҳами таги комментара. Ана ҳами Телеграм канал, Телеграм канали Савдо ТВ. Дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш рафтааст. Ссылкаш дар комментара, даромада тамошо кунед. Ассалому алайкум, дӯстои азиз, мардам, тамошобинои канали Савдо ТВ. Мо дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Худою Раҷабов, дар деҳаи Кӯчабоғ қарор дорем. Бача азиз, ҳамин хонаро ман обзортон мекунам. Ака, биё, ҳамин хонаро обзор мекунам ман. Дӯстои азиз, общий дута хона мешава. Як хонаш, яъне ки 5 сотих замин қатӣ, дуюм хонаш 7 сотих замин қатӣ. Полностью дар бораи хонаҳо маълумот метавон, дӯстон, шумо тамошо кунед. Шумо чӣ кор мекунед? Лайкҳоро монед, подписаться кунед. Дастгирии шумо пешравии кори мо. Агар хоҳед ҳамин хонаҳо савдо шава, якта лайк монед, комментария кунед. Мардуми Мосаи Кулоб, нафаре ки ҳамин тарафҳо хона харед, видеоро то охир тамошо кунед, обзорро тамошо кунед. А якум хона шурӯъ мекунем, баъд мерем дуюм хона. Ҳама бо хишти пухта, ай сесмош, бетонпӯш кардагӣ. Ина инҷа дӯстон кухни. Дидестен? Ина ҳолати кухнии мо. Инҷа чӣ мешавад ка? Кад мешавад. Инҷа кад мемонад мақсад. Ҳозир ама таш подвала? Кандагим подвалча? Не, ин ҳам қап. Ҳозир амро маҳкам кунем, агар озод мерем дунуча. Ҳа, дӯстон, ин ҳамин ҳолат. Ама хеле маҳкам мешавад? Хулоса аму то миёна меояд, дӯстон, то гардана меояд. Камтар хам мешем касида дар курай. Ҳамин ҳолат хулоса дӯстон. Ана дӯстони азиз нигоҳ кунед. Инҷа мешавад калидор. Калидори калон. Инҷаш ҷои нишаста, мақсад ҷои дамгирӣ. Ина инҷа дӯстони азиз хеле ҳолат кардиян, калон кардагӣ. Мақсад инҷа ягон телевизор мемонед. Хулоса ҷои дамгирии шумо дӯстон. Ана инҷа мешавад якум хона. 6 ба 3. Хонаи як дӯстони азиз. Якум хонаи мо 6 ба 3 мега ака. Ҳамин қадар кардиян ина. Монтажа чӣ хеле кардин ака? Монтаж ҳамин монтаж рафтестим, ина сар кардам. Аҳа, хулоса ки монтаж рафтест, а? Инҷа стяжка. Як хона буд. Ана инҷа бачаҳо мешавад дуюм хона. Инҷа чанд ба чанд ака? 4.80 ба 3.5. 4.80 ба 3.5. Хонаи да 4.80 ба 3.5. Инҷа чи ака? Шам хона иш 5.80 ба 3.5. 5.80. Хонаҳо калон калон ака. 5.80 ба 3.5. Ина марҳамат дӯстон. Ин ҳамин ҳолат. Дар инҷа майрак чи ака инҷа? Ҷои баня карден, а? Ин инҷа баня барча азиз. Хулоса ки ҷои обравш вақт меравад. Хоб ана дӯстон, инҷа ки пушти хона мешава. Ин ҳамин хел забор мешава ба ҳамин хишто. У тараф отдельно участка, ҳоҷата ҳоҷатхона кандеса. Хулоса гапам хеле. Якум хонаро бачаҳо аз нишонтон додем, нархаш 400 000 сомон. Се дархона буд, подвал буд, кухни буд, баня буд, ҷои дамгирӣ буд, ҳай ҳоҷатхона кардагӣ. Хона ҳамин ҳолат кардагӣ 400 000 сомон бо муомила дорад дӯстон. Ана мерем бо дигар хонаро нишон медиҳем, нархшан гап мезанем. Дӯстои азиз, гирдаш маҳкам, полностью забор гирифтагӣ. Ана и хонаҳои стари дӯстон, пештар сохтагӣ. Кадоми шумо да маъқулай, ҳамаша мефурӯшам. Ина бардор азиз. Инҷа границаш ин ҳамин хати ҷудо мешава то ахира. Дӯстон, дар масъалаи об камбуд нестай. Ҳамин ҷойда ки овай нарх нав автоматик қимат мешавад, дар оҷа ҳама зиндагӣ мекунад. Хулоса шароитҳои соз дар ҷое ки об ҳаст бачаҳо азиз, медонед намеям. Ина дӯстон об. Ҳамин об мақсад метавонем ба ӯ тараф ҳам гузаронем, касе ки мегирад. Инҷа чи ака? Чакдон, аловхона. Ҷои чакдона. Ина дӯстони азиз. Ҳамин ҳолат. Инҷа чӣ боша? Ҷои ҳезум. Ҷои ҳезумонӣ. Ина дӯстони азиз, ҷои ҳезумонӣ. Инҷа ҷо мондагӣ. Барда ҷо ҳаст. Гирдаш забор гирифтагӣ. Қисмани дохили ҳамин хонаҳои пешнаро нишон диҳем, баъд иншоалло ки навора ҷамъбаст кунем. Хоб бардоро нигоҳ кунед. Инҷа тапчан мешава ака? Хоб ина хеле ҳолат. Инҷа боша кухни. Дӯстон, кухни ҳамин ҳолат кардагӣ. Боҷа дар аст, бо медарем далчи. Холодильник дорам. Инҷа боис. Хоб дар инҷа дӯстон мешава як хона, ду хона, се хона дӯстони азиз. Ина бача азиз. Як хонача. Инами ҳолат кардагӣ. Якм хона иҷа мешава, дуюм хона. Аҳ, кондиционери 16 да мондагӣ, ях мекунӣ, бовар кунӣ. Хай, инами ҳолат, дӯстон, иш бо арзонтаракай. Кадомтон, мисол, ранги Савду ТВ бесумен хоҳиши хонахарӣ дора, ина марамат. Иш, дӯстон, хай, нигоҳ кунед, чизе ҳастай, ба открытый бигем, бачо азиз. Инҷа корхонаи дузандагӣ, ҳамин ҳолат. Бародарои азиз, хонаи дуюм, ки 7 сотиқ замин дора, се дар хона дора, баня, ҳоҷатхона, кухня, ҳамаш ҳастай, 250 ҳазорш мега, бо иншоалло муомила дора. То ҳадди имкон ҳаракат кард, навора нишонтон додам, хонаро фаҳмудум. Рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо буромагиай. Чӣ саволай, маслиҳат кунед, айноми канали мо, худо хоҳад, як муомилаи сосон мекунад. Баъдан чизе ки барои реклама ҳам дорем, дар Ватсап роҳӣ кунед ё ки омада ай пеш навор мекунем, фасон карда, ҳаракат кард, ба зудӣ савдо мекунем. Ай шумо дастгирӣ, ай мо пешравӣ. Хонаҳо ай мо, тамошо ай шумо. Фақат навор дар лайк монед, дар канал подписаться кунед. Мо мардуми восе дар хизмати шумо, дӯстон. Зинда бошед, раҳмат, ки моро тамошо мекунед.